озвучил за ханда. Алло, салом алейкум, акай Ғафур. Имаем Эдвард. Краска-мраска хайдан нестен? Компания краска-мраска. Шумо да краска дар кор нест? Не. Имаем Эдвард. Хеле учан азиз, сози хуби. Бо краска фрухтани имада. Не, краска не. Хаяқ тича бига қалам? Не. Дар кор нест амико. Раҳмат ки занг заде. 2 минут чикор мезанем тамом. Майкл. Ты мараман гадана метон. Ты Эдриани? Ман пурсидестам, ты Эдриани? О, ма Эдриан. Ты чи арус мода занг дадести? Аруси ты чи ба ма да занг мезана? Гӯш кисе, хубуш баски, кортаки. Чи миояд дастат? Теғид мегирам. Ай дастат гӯҳ намиояд. Майкл. Сағира меқап медаронум та. Ҳа, гап нест. Ман тра меқапам шаймон меши сағира. Хабари нафаҳмидӣ? Чи хабар? Гӯш дорӣ? Арӯз та як тир задам. Аниқ мурдум гуфтанги. Ростае мегам. Бародар, та зиқ наша. Просто уда калон махулум дай тамом. Ядам дам та меги ман қати арусум гап занам? Гош ки телефона да арӯси те ҳози ман ҳамаша ҷошда мемонам. Ман қати ту гап заданияй. Алло, чӣ хеле асал? Бегонӣ чӣ план дорӣ? Ман намедонам. Дигим подход? Сағира ман тра арра мекунам. Ягон кор кардан наметонӣ. Метонам. Наметонӣ бача. Метонам. Тра воймагит фақат ба телефон ай. Ба телефон? Хоҳари мада занг зада буд. хоҳари ман паданалат меқапа мекашама. Ай дастат ҳеҷ намеояд. Ай дастат гӯҳ намеояд. Ай дасти ҳамаи шумо гӯҳ намеояд. Охи мо никоҳ да будем, бояд туй меши. Ман тра мефаҳмам. Хона сохтестам барои туй. Хона сохтестӣ? Чӣ буд? медонӣ чи бачаи хушбахт будай как раз қади компанияи краска-мараска гап задистӣ. Мо да ҳози аксия рафтестай. Яъне компанияи краскада кор мекунӣ? Не ман ира да назар надоштам. Қапидамад. алло ман шӯхӣ кардам. алло мардум чи? Ҳей, ман Эдриан, коргари нав. аҳа, гап нест. И курганда мода маъқул шуд. Меги барои ман кадагианша. Фақат орзу мекардам ки дар колл-центр кор кунам. медонӣ чӣ, ман фикр мекунам ту бачаи зурӣ ва мо дӯсти беҳтарин мешем. бахшиш. Чӣ ба? Эй! Ке даҷа Эдриан? Ман Эдриан. Якум рӯзи корим. Чӣ хизмат кунам ака? Гуфти ай дастам ҳичи намеояд? Тамошо как? Чӣ гапе ака? Ман ягон кор накардам. Чӣ кардистия бача? Ман нафаҳмидум. Сағира куҷо мегирезӣ? ай дастам гӯҳ намеояд? компанияи краска. очаи ман краска мехоҳам. очаи та дига ҳеҷ намехоҳам. раҳмат ки то охирша тамошо кардин. видео маъқул шуда боша лайк бимонин, подписатсия кинин ва видеои нава интизор бошин. ва дар охир аму колокольчика масъалаша бинед.